ҳамин чӣ коре ки даромад мебиёрад ҳавай сар кунед. кори сиёҳ буред, мардикорӣ кам кунед, кори сиёҳ қатъи зиндагиро пеш бурдан намешавад, хароҷотатонро намепӯшонад, сола сол зиндагӣ қимат шуда истода, фарзандотон калон мешавад. Кори сиёҳ накунед, аста-аста мардикорӣ буред тамоман. Фақат фикр кунед ки чӣ хел бизнеси худамро сохтам. Ҳама роҳи ҳамин вай ба сарватманд шудану наздиктар бизнеси шахсӣ доштан. Агар ки бизнеси шахсӣ надошта, ақаллан то компания сохтан ва набуред, ҳамин аз савдои дига чиз сар кунед, ҳама хуб бошад, ҳам тезтар вай мешавад. Хоб, салом устод, ман 3 сол шуд бо маош кондитер кор мекунам. Бо омӯхта истодаам. Бизнеси худамро мехоҳам дошта бошам. Тавсияи шумо. бародар азизам, шумо 3 сол боз кор карда истода бошед, ҳамон соҳиби мутахассиси бахӯба шаведу камтар пул ҷамъ кунед, ҳамон даромадҳо. Баъд якти дигар ё партнёр гиред, партнёре ки сал пулаш бисёртар бошад нисбати шумо, ё ки аз даруни ҳамон командаи қатъитон кор карда истодааст, касе ки савдоа нағз мефаҳмад. Ба мисол, агар шумо технология нағз фаҳмидед, истеҳсолота нағз, маҳсулота нағз фаҳмидед, шумо як одаме ёбед ки продажа нағз фаҳмад. Паки бозорро сохтан тавонед. Чунки ки вай кардан, гӯем, худи маҳсулота сохтан ин як, яке маҳсулота бозораша сохтан ин тамоман дигар. Ин беҳад зарур. Команда қатъи кор карданро ёд гирифтан.